занҳо ҳамон лаҳза худро роҳат ҳис менамоянд, ки ба ҷое равона шаванду дар даст чизе надошта бошанд. аз ҳамин лиҳоз ҳангоми ба меҳмонӣ рафтанашон ҳатман бо худ ҷуздон мегиранд. дар юнони қадим мардҳо бо бонувоне ки дорои маълумоти олӣ буданд оиладор шудан намехостанд. аз ҳамин лиҳоз ба занону бонувони соҳиб маълумот камтаваҷҷӯҳӣ зоҳир намуда онҳоро ҳамчун нафарони камеътибор медонистанд. дар мисри қадим ҳам мард ва ҳам занон рӯи худро якхел ороиш дода аз маҳсулоти ороишӣ зиёд истифода мебурданд. ба ақидаи онҳо рангу бор дар андом онҳоро аз чашми бад эмин медорад. онҳо бисёртар аз маводи ороишии сурма истифода мекарданд. занҳо он замон нохунҳои даступои худро бо ҳино гулкашӣ мекарданд. маъмултарин рамзҳои мардуми чини қадим парранда ба ҳисоб меравад. дар чин се паррандае ҳаст ки мардум онро ба худ наздик медонанд. ин паррандаҳо феникс, турна ва мурғовӣ мебошад, ки онҳо ифодакунандаи ҳокимият ва қудрати шоҳаншоҳӣ, дарозумрӣ ва садоқатмандии ҳамсар ба завҷа ва оила мебошад. чиниҳои қадим расмҳои ин гуна паррандаҳоро бештар дар либосҳо ва зарфҳои махсус гулкашӣ мекарданд. нахустин бор гугирд соли 1805 аз тарафи кимиёдони фаронсавӣ Жан Шансел ихтироъ шудааст. дар нахустин филме ки Арнолд Шварценеггер нақши терминатор яъне одами оҳанинро бозидааст, дар он нақш ҳамагӣ 58 калима истифода гардидаасту халос. ҳунарпешаи Голливуд Бред Питт аз бемории дараҷаи сабуки фаромӯшхотирӣ азият мекашад. ба ақидаи табибон ҳунарпеша қобилияти шинохти чеҳраҳоро ба оҳистагӣ аз даст дода истодааст. дар сурати идома ва ё хуруҷи ин беморӣ имкон аст ки ӯ дигар одамонро нашиносад.